Ассалому алайкум, донишҷӯёни азиз. Имрӯз ким навбатдор ҳастанд? Ман, Ҳайдарова Шоҳзода, имрӯз дар синф навбатдор ҳастам. Имрӯз санаи 8 майи соли 2024 мебошад. Фанни мо фарҳангшиносӣ буда, имрӯз дар синф мо, донишҷӯёни ихтисоси кори ҳамширагӣ, бахши 2, гурӯҳҳои 201, 202 ва 203, дар синф иштирок дорем. Ҳама дар синф иштирок доранд. Вазифаи хонагии мо аз ин фан Мисри қадим буд. Ҳама ба дарс омода ҳастанд. Имрӯза фанни мо ҳамчун фанни фарҳангшиносӣ, ки яке аз дарсҳои кушоди намунавӣ гузаронида мешавад, оғоз мекунем. Фарҳангшиносӣ. Тоҷикистон замини пурганҷ аст, вале бойгарии асосии он фарзандони бонангу бономус ва бо фарҳангаш мебошад. Биёед, то шиорҳо доир ба фанни фарҳангшиносӣ мегӯем. Фарҳанг барои инсоният муҳимтарин арзиши маънавӣ ба ҳисоб рафта, ба такмили инсонпарастии ӯ мусоидат мекунад. Бо шарофати фарҳанг муносибати байни ҳамдигарии одамон орому осоиш дар ҷомеа устувор мегардад. Фарҳанг ба назари ман оинаест, ки дар он тамоми паҳлӯҳои зиндагӣ акс меёбанд ва ин мизони дақиқу беминнат сатҳи сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии зеҳни ҷомеаро дар давраҳои гуногуни таърих инъикос карда, сатҳи ҳар халқу миллатро дар давраҳои гуногуни таърих муайян менамояд. Дар ин моҳе, ки моҳи беҳтарин аст, моҳи баҳор аст, кадом ҷашнҳо моро интизор ҳастанд? 1 май ҷашни марбут ба мавзӯи меҳнат буда, дар бисёри кишварҳои ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии коргарон ҷашн гирифта мешавад. Ин рӯз барои саҳмҳои коргарон дар ҷодаи меҳнат ва пешбурди ҳуқуқҳои онҳо пешбинӣ шудааст. 9 май тибқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамчун рӯзи ғалабаи халқҳо дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ, ҳамчун рӯзи Иди Ғалаба эълон гардидааст ва то ҳол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун иди расмии давлатӣ эътироф карда шудааст. Ахбори сиёсиро ҳар вақта гӯш мекунем. Ахборҳои сиёсӣ. Моҳи майи соли равон Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид ташаббуси президенти Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалиро оид ба эълон намудани Рӯзи ҷаҳонии футбол ҷонибдорӣ намуд. Боз моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои роҳбарони мақомоти муҳоҷирати давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил доир гардид. Дар ин ҷаласа намояндагон аз Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Федератсияи Русия ва инчунин Конфедератсияи умумии иттифоқҳои касаба иштирок намуданд. Мавзӯи гузаштаи мо, чӣ хеле ки навбатдор гуфтанд, фарҳанги Мисри қадим буд. Биёедтон, андаке аз дарсҳои гузашта, аз мавзӯъҳои гузашта огоҳ мешавем. Аслан мо ҳамшираҳо ҳастем. Барои чӣ мо фанни фарҳангшиносиро меомӯзем? Омӯзиши илми фарҳанг ба аҳли башар имконият медиҳад, ки аз фарҳангу тамаддуни худ, гузаштаи имрӯзии худ огаҳӣ ёбад. Маданият чист? Маданият ду хел мешавад: маданияти моддӣ ва маданияти маънавӣ. Фарҳанг кай аввалин маротиба, кай ва дар куҷо пайдо шудааст ва аввалин маротиба калимаи фарҳангшиносӣ дар кадом китоб навишта шудааст? 2700 сол пеш дар китоби Авеста. Дастоварди бузурги фарҳанги Мисри қадим чӣ буд? Дастоварди Мисри қадим ихтирои тақвим, солшуморӣ мебошад. Хуб, ана акнун биёедтон, яке лаҳзаҳои дамгирро чӣ кор мекунем, мегузаронем. Дар ин ҷо шуда гуфта шудааст, ки ҳар як халқу миллат ҷои таърихие доранд, ки бо он дар ҷаҳон чӣ ҳастанд, машҳур мебошанд. Вақте ки ба Фаронса сафар мекунем, аввалин чизе, ки шумо аз он дидан мехоҳед, чӣ буд? Манораи Эйфел, бале. Агар гузартон ба Миср афтад, аввалин ҷое, ки аз он дидан мехоҳед, аҳромҳо, ки аввалин мӯъҷизаи ҷаҳонӣ ҳисобида шудааст. Рамзи меъморӣ дар Англия чӣ буд? Соати, бале, Биг Бен мебошад, ки яке аз соатҳои қиматтарин дар ҷаҳон ҳисобида мешавад. Бале, рамзи меъморӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бошад, Маҷмӯаи Озодӣ мебошад. Рамзи меъморӣ дар давлати Италия Колизее, ки ин ҳам яке аз мӯъҷизаи ба мӯъҷизаи ҷаҳонӣ чӣ кор кардааст, дохил шудааст. Акнун аз ҳама расми қиматбаҳо дар ҷаҳон чӣ буд? Мона Лиза. Барои кашидани анамин расм чандин соли ҳаёти анамон рассом чӣ шудааст, гузаштааст. Сайёҳоне, ки ба Тоҷикистон сафар мекунанд, аввалин маротиба аз чӣ дидан мехостанд? Роҳи бузург. бузурги Абрешим, ки роҳи бузурги Абрешим 12 000 километрро дар бар мегирад. Яке аз мӯъҷизаҳои ҷаҳонӣ, мӯъҷизаи оламе, ки дар давлати Чин ҷойгир аст. Албатта, ин сеюмин мӯъҷизаи ҷаҳонӣ мебошад, ки ин девори бузурги Чин буда, тамоми гирду атрофи давлати Чинро чӣ кор кардааст? Иҳота кардааст. Бале, ин ва мана ин дар ин ҷо дида мумкин, ки тамоми замини давлати Чинро чӣ кор кардааст? Бо девори бузург иҳота гардонидааст. Ниме мешавад, ки имрӯза мавзӯи худро мо сар мекунем, ки марказҳои тамаддуни Шарқи Қадим. Динрӯз мо дар бораи давлати Миср гузашта будем, огаҳ шудем, дар бораи Байналнаҳрайн огаҳӣ пайдо кардем, дар бораи давлати Ҳинд огаҳӣ карда будем. Акнун имрӯз дар бораи давлати Чини қадим маълумот мегирем ва мефаҳмем, ки давлати Чини қадим барои тамоми ҷаҳониён ва барои мо чӣ дастоварди бузурге мерос мондааст ё ин ки гузоштааст, ки имрӯз дар айни замон ҳамаи мову шумо аз он истифода бурда истодаем. Имрӯза мавзӯи мо фарҳанги Чини қадим мебошад, ки ва аз чор нақша иборат аст. Нақшаи якум ин Чин, кишварҳои қадимтарини халқи Шарқ. Нақшаи дуюм маданияти Чини қадим. Нақшаи сеюм комёбиҳои мардуми Чини қадим ва дар ҷамъ хулоса. Албатта, ҳар як мавзӯе ки оғоз мекунем, бо хулоса чӣ кор мекунем? Ҷамъбаст мекунем. Ва ба ҳар яки шумо дода мешавад кори мустақилоне, ки бояд дар хона иҷро кунед, ҳамчун таълимоти динӣ ва фарҳангӣ дар Чин мебошад. Мақсади дарс: ҳар яке мову шумо мақсад дорем, мақсад аз ҷиҳати тарбиявӣ ва мақсад аз ҷиҳати таълимӣ. Биёед, аз ҷиҳати таълимӣ барои ҳар як донишҷӯ додани маълумоти умумӣ доир ба фарҳанги Чини қадим мебошад. Аз ҷиҳати тарбиявӣ бошад, агар дар раванди мавзӯъ бедор намудани ҳисси миллии хеш мебошад. Ҳар як давлат вақте ки пайдо мегардид, дар аз таърих нигарон мешем. Вақте ки давлат пайдо мегардад, дар соҳили, дар наздикҳои соҳил чӣ кор мекунанд? Дарё пайдо мегардад. Он ҷое ки об ҳаст, дар он ҷо чӣ ҳаст? Ҳаёт аст, ҳаёти инсоният ҳаст. Албатта, яке мебошад, ки дар давлати Мисри қадим дарёи Нил мавҷуд аст. Дар давлати Байналнаҳрайн бошад, дарёи Даҷла ва Фурот, яъне ки байни ду дарё чӣ ташкил шудагӣ? Давлат ташкил шудааст. Дар дарёи Ҳинд, давлати Ҳинди қадим бош, дигар ин дарёи Ҳинд мебошад, ки аз номи дарё давлат гирифта шудааст. Ва албатта, дар Чин кадом дарё будааст? Янси ва Хуанхе будааст, ки дар наздикии дарё аввалин маротиба давлат пайдо гардидааст. Тамаддуни хитоиён баробари тамаддуни ҳиндиён албатта ташкил меёбад. Номи русии Китай аз номи халқҳои Осиёи Миёна гирифта шуда, ба ин мамлакат бо назардошти хеле халқе ки бародарони муғулӣ доштанд, чунин ном ниҳоданд. Фарҳанги Хитои қадим аз се давра иборат будааст ва соли 1421 пойтахти Чини қадим ҳамчун шаҳри Пекин эълон гарда, то ҳол вай давом дорад, яъне ки анамо шаҳри Пекин ҳамчун пойтахт шинохта мешавад. Мардуми Чини қадим яке аз халқиятҳои қадимтарин буда, осори онҳо то ба имрӯз боқӣ мондааст ва ба пешрафти боқӣ монда, дар пешрафти тамаддуни ҷаҳонӣ ниҳоят бузург мебошад. Тамаддуни Чини қадим тақрибан 6000 сол пеш дар водии Хуанхе пайдо гардида, мардум пайдо гардидааст. Мардуми Чини қадим асосан бо зироаткорӣ, чорводорӣ машғул шуда, асосан онҳо чӣ мепарвариданд? Шолӣ мепарвариданд ва шолиро имрӯз ҳамчун нони худ чӣ кор мекунанд? Истеъмол мегардонанд. Дастовардҳои фарҳанги Чини қадим. Биёедтон, дар бораи Чини қадим, ки мавзӯи имрӯзии мо шинохта шудааст, мо чӣ гуна маълумотҳо дорем ва то кадом дараҷа мо дар бораи фарҳанги Чини қадим маълумот дода ё ин ки гуфта метавонем. Чиниҳо дар як сол ба ҳисоб миёна 45 миллиард тонна чӯпча истифода мебаранд. Бо ин мақсад ҳар сол 20 миллион бех дарахтони бистсола бурида мешавад. Дар Чин қариб 40 миллион нафар одамон то ҳол дар ғорҳо зиндагонӣ мекарданд. Дар Чин ҳамаи маҳсулотҳои косметикӣ бояд дар ҳайвонот санҷида шавад. Чин сеюмин давлати англисзабон ба ҳисоб рафта, 150 миллион аҳолии он ба омӯхтани ин забон машғул мебошанд. Акнун ино мебинем. Давлати мисриён динарӯз, вақте ки мо давлати Мисри қадимро гузаштем, мо гуфтем, ки онҳо бо ҳунари чӣ аввалин маротиба оғоз гардида буд? Ҳунари бофандагӣ. Сабаби асосияш дар он ҷо чӣ бисёр буд? Чӣ бисёр буд, ки онҳо ҳунари бофандагиро, чӣ бисёр буд? Чорво бисёр буд ва аз пашми чорво онҳо чӣ мебофтанд? Мато мебофтанд. Анакнун биёедтон, сабаби асосӣ ба ҳунари кулолгарӣ машғул шудани чиниён дар чӣ аст? Ғалладона. Бале, беҳтарин. Аз ҳамин сабаб аввалин ҳунаре, ки давлати Чини қадим оғоз гардонида буданд, ин сохтани кувшинҳо ё ин ки кӯзаҳои калон калон буд, ки ҳаҷми кӯзаҳо ҳамчун баробар ба ҳаҷми хона буд. Сабаби асосияшро имрӯз мегирем, албатта, дар ин ҷо кӯтаҳ карда шудагӣ. Сабаби асосияш ин буд, ки онҳо дар анму даруни кӯзаҳои калон чиро ва махфус нигоҳ медоштанд? Ғалладонаро, барое ки захира мекарданд дар солҳои оянда. Ба ғайр аз он, онҳо кӯзаҳое ки калон месохтанд, онҳо дар он ҷо чойнику пиёлаю табақча истифода ва сохтанро оғоз гардонданд. Сабаби асосияш, ки матое ки онҳо анами кӯзаю табақчаю пиёлаю чойник месохтанд, махсус аз давлати Чини қадим чӣ кор мекунад? Истеҳсол мегардидааст, ки имрӯз дар ошхонаи худ тамоми ҳар як халқу миллатҳо аз ҳамон чиниворӣ чӣ кор кардостанд? Истифода бурда истодаанд. Аз давраҳои қадим ҳар яке мову шумо медонем, ки чиниён бо махсус чӯбчаҳо чӣ кор мекарданд? Хӯрок мехӯрданд. Ина мебинем, ки ин чӯбчаҳоро онҳо аз дарахти бамбук сохта шуда чӣ кор мекарданд? Гирифта, онро ҳамчун урфу одати самимӣ барои худ тобеъ гардонданд. Вақте ки мо хӯрок мехӯрем, а қошуқро бо ҳамто дастон мо мегирем, а онҳо бошанд, ду қошуқро вақте ки истифода мебаранд, тамоми дастони худро ҳаракат мекунанд. Вақте ки дастони худро ҳаракат мекунанд, аллакай мебинем, ки узви онҳо дар ҳаракат даромада, ҷабидани аними хӯроки онҳо чӣ кор мешудааст? Тезтар мегардидааст. Бо ҳамин сабаб онҳо ҳамеша хӯрокони худро бо ҳамин чӯбчаҳо чӣ кор мекарданд? Истифода мебаранд. Динарӯз, вақте ки мо давлати Мисри қадимро хондем, дар давлати Мисри қадим гуфтем, ки онҳо хатти чӣ кор мекарданд? Дар девораҳо аввалин маротиба хатҳои навиштаҷотҳои худро дар девораҳо ва нақш мебастонданд. Дар давлати ҷомеаи ибтидоӣ бошад, дар куҷо менавиштанд? Дар сангҳо. Бале, беҳтарин, дар сангҳо, дар баргҳо. Ана акнун рафта рафта мебинем, ки давлати Мисри қадим яке китобе доштанд. Номи китоби онҳо чӣ буд? Мисри қадим папирус буд, ки вай дар наздики дарёи Нил ҳамчун гиёҳ чӣ кор мекард? Месабзид. Ва онҳо гирифта, вай папирусро хушконида, пас аз он дар вай менишитанд ва вайро ҳамчун лӯлапеч гардонида дар бинои Искандария нигоҳ медоштанд. Хатти чиниён дар аҳди қадим ба вуҷуд омадааст. Аз они мо забони тоҷикӣ чанд ҳарф дорад? 35 ҳарф. Аз они русҳо чанд ҳарф доранд? 33-та. Аз они форсҳо ё арабҳо 28 ҳарф. Аз ҳама аҷоиботаш ҳамин, ки давлати Чини қадим 6000 аломатро дар ҳолати навиштан истифода мебурданд. Агар ки мо дар забони тоҷикӣ аз рост ба чап, агар ки арабҳо аз чап ба рост менавиштагӣ бошем, чиниён бошад, аз боло ба поён менавистанд. Ягона фарқият дар байни тамоми давлатҳо инро дида мешудааст, ки вақте ки чиниён сухане менавистанд, аними аломатҳоро менавистанд, байни аними суханҳои худ ё ин ки ҷумлабандии онҳо хатогӣ дида намешавад. Сабаби асосияш ин буд, ки вақте ки як аломата ба ҷош аломати дигар мемонанд, аллакай маънои сухани ваҳо чӣ мешавад? Пурра дигар мешавад. Ман ин сабаб асос мешавад, ки онҳо бехатогӣ суханҳои худро дар рӯи китобҳои худ чӣ кор мекарданд? Насб мекардаанд. Қад-қади дарёи Нил растании папирус месабзид, ки баргҳои он мисли коғаз. Дар мисриён чӣ кор мекарданд? Истифода мебурданд, ки вай аслан гиёҳ буд. Мана ин гиёҳро меканданд, баргҳоро тар мекарданд ва хушк мекарданд ва онҳоро вақте ки хушк мешуд, тамоми мақсаду мароми ва сиру асрори давлати Мисрро дар барги папирус чӣ кор мекарданд? Мекашиданд ё менавистанд ва онҳоро лӯлапеч карда, махфус дар бинои Искандаре, ки ҳамчун китобхонаи онҳо шинохта мешуд, нигоҳ медоштанд. Аммо чиниён бошанд чӣ? Аммо чиниён бошанд, китобҳои қадимии чиниён ба китобҳои ҳозира тамоман монандӣ надорад. Сабаб дар чӣ буд? Сабаб дар он, ки дар давраи Конфутсий чиниён навиштаҷотро дар рӯи тахтачаҳои аз дарахти бамбук буридашуда менавиштанд ва онҳоро сӯрох намуда, бо ресмонҳо онҳоро бо ҳам пайваст мекарданд. Ана ҳамон дарахти бамбукро мегиранд ва ҳар яки бамбукро ба ду қисм чӣ кор мекунанд? Тақсим мекунанд. Дар қабати он ширеш аст. Вақте ки ширешҳоро тоза мекунанд, ба об тар карда мемонанд. Ҳангоми хушконидан анами дарахти бамбук андаке қабатҳои худашро мекушад ва мана ани дарахти бамбукро мегиранд. Вақте ки тару хушк мекунанд, ана ин ранг ҳосил мешавад. Ҳангоме ки ҳосил мешаванд, пай дар пай бамбукҳоро мечинанд ва сӯрохе карда, дар ҳар як ана ҳамин бамбук як матнро дар ин ҷо чӣ кор мекунанд? Ҷой мегардонанд. Ҳангоми ҷой гардондан, албатта, вайро лӯлапеч мекунанд ва махсус дар як ҷои китобхонаи худ нигоҳ медоранд, ки дар ин ҷо, дар ин китоб тамоми сиру асрори онҳо махфуз нигоҳ дошта мешавад. Аз ҳама аҷоиботаш, дар Чини қадим вақте ки мо сухан мекунем, дарсро мегӯем, баланд баланд сухан мекунем, онҳо бошанд баръакс, ҳар як устод дар назди шогирд мерад ва паст паст мавзӯи имрӯзаро матн мекунад ё ки гуфта медиҳад. Сабаб дар чи? Онҳо намехостанд, ки душманони паси дар суханони устодонро гӯш диҳанд ва аз сиру асрори онҳо чӣ кор карданд? Бохабар гарданд. Мана ин тариқа китоби онҳо пурра тайёр мегардад ва дар таги китоб махсус сангпора мемонанд, то ин ки китоби онҳо чӣ нашавад? Пӯсида аз байн раҳсбор нагардад. Мана ин сабаб мешавад, ки онҳо муддати чандин вақт аз бамбук истифода бурда, китоби худошонро, навиштаҷотро дар ҳамин бамбук истифода мебаранд. Андаке вақт мегузарад ва навиштаҷот бисёр мешавад, сиру онҳо аз бисёр сиру асрорҳо бохабар мегарданд ва вақте мешавад, ки анамо китобе, ки аз бамбук месохтанд, вазнин мегардад. Онҳо чиниён мардуми бешак доно, зирак ҳастанд. Онҳо фикр мекунанд, хаёл мекунанд ва аввалин маротиба дар рӯи матоъ навиштаҷотро пайдо мекунанд. Ин чиниён буданд, ки мегӯянд, матоъ сабук аст ва гирон гаштани он осон аст. Онҳо то ҳатто қувваи худошонро чӣ кор мекунанд? Эҳтиёт мекарданд. Ва пас аз он мебинанд, ки барои матоъ навиштан қимати гарони худро пайдо мекунанд. Ин сабаб ва асос мегардад, ки онҳо истеҳсоли коғазро чӣ кор мекунанд? Меомӯзанд. Мана дар ин расм дида мешавад, ки дар ин ҷо дарахте ҳаст. Вақте ки дарахтро мебуранд, дар об тар мекунанд, баргҳои он, шохҳои онро дар об тар мекунанд. Андаке мешавад, ки дар оташдони бузург ва дар дегу оташдони бузург вайро меҷӯшонанд ва ҳангоми дӯшидан онҳоро дар яке аз тахтасангҳо шатта мезананд. Чӣ қадар ки шатта мезаданд, ҳамон қадар коғаз бисёр шуда, тунуку нафис мешавад, яъне бузург мешавад, тунук мешавад, нафис мешавад. Ин ҳангом мешавад, ки онҳоро дар болои манин тахтасангҳо бошад, дар девораҳо бошад, дар болоҳои бом бошад, барои хушконидан чӣ кор мекунанд? Нигоҳ медоранд. Ва ин сабаб ва асос мешавад, ки имрӯзина ана ҳамин дафтарҳое, ки мою шумо ҳамчун ранги сафедро бо ранги сиёҳ пурра мегардонем, истеҳсол мешавад, ки то имрӯз вай расму русуми худашро гум накардааст. Вақте ки коғазро истеҳсол кардан оғоз меёбад, онҳо аввалин маротиба сохтани пули коғазинро чиниён ихтироъ карда биронданд. Сабаби асосияш дар чӣ буд? Сабаб дар он буд, ки то барои ихтироъ кардани пули коғазин Пули коғазин, ки вай аввалин маротиба бешак бузург буд, калон буд, ки ва имрӯз рафта рафта коста гардида шуд, яъне ки хурд гардид. Онҳо танга ва тиллоҳоро байни ҳамдигар чӣ кор мекарданд? Истифода мебурданд. Аммо мебинанд, ки танга ё ин ки тиллои онҳо вазнин буд. Ин сабаб мешавад, ки барои сабук гардонидан онҳо аз коғаз чӣ кор мекунанд? Пули коғазин аввалин маротиба истеҳсол мекунанд, ки имрӯз тамоми ҷаҳониён аз вай истифода бурда истодаанд. Ин расми пулҳои қадимии давлати чиниён мебошад. Ин кашфиётҳо боиси ташаккулу пешрафти илмҳои, мисол мегирем, ҳуқуқ, адабиёт, ахлоқ, фалсафа, таърих ва ғайраҳо мебошад, ки давлати чиниён аз ҳамаи он чӣ кор мекунанд? Бохабар мегарданд. Анакнун мебинем, ки асосан дар ваи мо, ихтисоси мо, бешак таъсири хубе дорад. Медонитон чи? Чиниён табибони бомаҳорат буданд ва онҳо то ҳол бо ҳамчун маҳорати худошонро чӣ кор накарданд? Гум накарданд. Онҳо тамоми барои саломат гардонидани хеш онҳо аз гиёҳҳо чӣ кор мекарданд? Истифода мебурданд. Онҳо аз сирру асрори гиёҳҳои растаниҳо бохабар буданд ва тамоми бемориҳои даво бахшида метавонистанд аз онҳо пурра истифода баранд ва сирру асрори он гиёҳҳоро то ҳоло чӣ кор мекунанд? Махфӣ нигоҳ медоранд. То ҳатто дар ҳамин шаҳри Хуҷанд ҳам вай ҳастанд, тибби марказҳои тибби Чин мебошад, ки ҳар як шахсият метавонад аз ҳамон чӣ кор кунад? Истифода барад. Анакнун ина мебинем, ки дини рӯз чӣ хеле ки Абуали ибни Сино гуфта буд, ки яке аз олими тиб ҳисобида мешавад, ки дар як бадани инсоният чанд будааст? 360 буғум мавҷуд будааст, ки Абуали ибни Сино инро гуфта буд. Аммо чиниён бошад, баъд аз сухани Абуали ибни Сино нишон доданд, ки нишона карданд дар қафо ва пеши инсоният, ки 360 буғуме, ки Абуали ибни Сино гуфта буд, дар куҷоҳои инсоният чӣ кор кардондааст? Маҳфуз будааст, ки ҳар якта инҳоро чӣ кор кардааст? Нишона гардонда, барои мо нишон додааст. Ин маънои онро дорад, ки онҳо табиби беҳамто буданд. Дин давлати Чини қадим, агар аз ҷиҳати географӣ нигоҳ кунем, агар дар он ҷо чӣ бисёр аст? Намӣ бисёр аст, боришот бисёр аст. Ин сабаб ва асос мегардад, ки чиниён аз чӣ бошад ин? Бале, сӯзандору онҳо истифода мебаранд. Махсус онҳо ба як бемориҳои ана ҳамин сӯзанҳоро мемонанд, то ин ки барои чи ҳамин сӯзанҳоро мемонанд? Барои гардиши хун ва ором намудани асаб. Инро аввалин маротиба чиниён ихтироъ карданд. Ва дар ин ҷо мо расми чиро дида истодем? Ҳаҷома шишаро дида истодем, ки ин ҳам барои шамолумиш, гирифтани шамолумиш чӣ кор мекунад? Махфуз фоидае дорад. Ин аз ин мақсад, аз ин хулоса мебарорем, ки чиниён аз чи ҳамаи он чи ки аз табиат аст, аз ҳамон истифода мебурдаанд. Маданияти мардуми Чини қадим бо хусусиятҳои муҳимтарини худ аз дигар маданиятҳо, албатта, мову шумо медонем, ки фарқ мекунанд. Сабаби фарқкунандии онҳо дар чӣ мебошад? Дар девори бузурги Чин мебошад, ки тамоми марзи анаҳами давлати Чинро чӣ кор карданд? Муҳокима карда, девор сохтанд, ки анами девори бузурги Чинро дар муддати 100 сол асосан киҳо сохтанд? Ғуломон сохтанд ва халқи бечора чӣ кор карданд? Ваи худошонро, ҳиссии худошонро дар он ҷо гузоштанд. Яке аз мӯъҷизаи ҷаҳонӣ, ки девори бузурги Чин ҳисобида мешавад, ин девор дарозиаш аз 2700 3000 километр иборат буда, бараш 7-8 метр ва баландиаш 14-15 метрро дар бар мегирад, ки ин гуна девор дар дигар ягон давлати дунё чӣ кор намешавад? Дида намешавад. Ҳамин сабаб ва асос шуд, ки ба яке аз мӯъҷизоти ҷаҳонӣ дохил шуд. Дар ҳар 100 метри ана ҳамин девор яке дидбонгоҳе месозанд, ки имрӯз дар ҳамин дидбонгоҳҳо афсарон ва аскарон дар он ҷо чӣ кор мекунанд? Меистанд, то давлати худро аз душманони аҷнабӣ муҳофизат мекунанд. Мақсади асосии сохтани ана ҳамин девор дуто мебошад. Якеаш муҳофизат кардани давлати хеш мебошад, дигараш аз обхезӣ, ки давлати Чини қадим, ки бисёртар обхезӣ мешуду дар он ҷо боришот бисёр мешуд, бо ҳамин сабаб онҳо тамоми гирди марзи замини худро девор бо девор иҳота карданд, то ин ки аз обхезӣ давлати худро нигоҳ доранд. Мана ин гуна девораҳо мебошад, ки қабат қабати кӯҳҳо ҳам чӣ кор кардааст? Фаро гирифта шудааст. Ҳанӯз дар замонҳои қадим чиниён бохабар шуданд, ки яке кирми пилла будааст, ки ресмони хеле борику нафису дурахшанда аз худаш чӣ кор мекунад? Хориҷ мегардонанд, ки номи вайро дар ҳолати истеҳсол шудан пилла меноманд. Парвариши кирми пилларо аввалин шуда чиниён ба роҳ монданд. Вақте ки як марде нигоҳ мекунад, дар дарахти яке кирмак ҷӯлида истодааст. Ҳангоми эътибор додан, ки онҳо бешак чусту чолок буданд ва бешак зираке буданд, мебинад, ки анамо кирмак аз худаш яке ресмони борику нафисе пайдо карда истодааст. Ана вайро чӣ кор мекунанд? Мегиранд ва нигоҳубин мекунанд ва ҳамчун парвариши кирми пилла ба миён мегузаронанд. Ин сабаб ва асос мешавад, ки онҳо аз пиллае, ки кирмак ки нигоҳубин мекунанд, яке матои қиматтарин истеҳсол мекунанд, ки номи матои онҳо чӣ мебошад? Абрешимин мебошад. Бале, беҳтарин. Тарзи нигоҳ кардани пиллаи онҳо ин гуна мебошад. Яке анамин дар кирмак аз ҳама дарахти барги ширинро мехӯрдааст, ки аз ҳама дарахте ки барги ширин дорад, вай кадом дарахт буд? Дарахти тут буд. Дарахти тутро баргашро мегиранд, ба анамо кирмак чӣ кор мекунанд? Нигоҳубин мекунанд, яъне ки медиҳанд, то ин ки вай бузург гардад. Вақте ки кирмак бузург мегардад, аз ҳама аҷоиботаш ҳамин будааст, ки дар гирди худ ресмонро чӣ кор мекардааст? Мебофтааст, то ин ки пурра худаш дар дохили вай дар боқӣ мемонад. Ҳангоме ки анамин пилларо ки дидим, аммо вақте ки пилларо мебинем, як дона пилла аз ҳама боз як аҷоиботи дигар дар ин ҷо дида мешавад, ки аз 200 то 300 ё 400 метр чӣ кор дорад? Дарозӣ дорад танҳо як дона пилла. Ман ин сабаб ва асос мешавад, ки онҳо парвариши пиллапарвариро то сиру асрори пиллапарвариро то 2000 сол махфӣ нигоҳ медоранд. Ҳангоме ки пилларо мегиранд ва ҳар яке онро даврабандӣ карда, ба чӯбҳое ки махсус дӯконҳои бофанда сохтагӣ буданд, мегузоранд ва матои қиматтарине, ки барои савдои худ пеша гирифта буданд, истеҳсол мегардонанд ва ба тамоми ҷаҳониён тақсим карда медиҳанд. Ин сабаб мешавад, ки онҳо роҳи савдоро пеша мегиранд ва барои ба дигар давлатҳо рафтан яке роҳи бузурге ташкил мекунанд, ки роҳи чӣ ном дошт? Роҳи бузурги Абрешим. Анакнун мебинем, ташаккули роҳи бузурги Абрешим барои асри дуи пеш аз милод рост меояд, ки роҳи бузурги Абрешим ин буд, ки яке аз молҳои асосии тоҷирон ин аз матои абрешимин буд, яъне ки чиниён муддати асрҳои дуи пеш аз милод, муддати 2000 сол сиру асрори илми абрешимиро, пиллапарвариро вай мекунанд, маҳфуз нигоҳ медоранд ва барои пешбурди тиҷорати худ истифода мебаранд. Роҳи бузурги Абрешим 12 000 километр буда, се қитъаро, яъне Осиёро, Аврупоро ва Африкоро ба ҳам чӣ кор мекунад? Мепайвандад. Аз ҳама аҷоиботаш ин будааст, ки роҳи бузурги Абрешим раҳи ростро чӣ кор мекунад? Дар бар мегирад. Вақте ки мана ин гуна раҳи ростро чӣ кор мекардааст? Нишон медодааст, ки се қитъаи бузургро дар ҳамин раҳи рост пайваста мегардонад. Вақте ки дар давраҳои пешина тоҷирон барои тиҷорати худ ба дигар давлатҳо мерафтанд, онҳо роҳгумзада мешуданд, роҳи рости худро ба роҳи каҷ чӣ кор мекарданд, гум мекарданд ва беному нишон нопадид мегардиданд. Мана ин сабаб мешавад ва асос мешавад, ки чиниён, яъне қутбнаморо ташкил мекунанд, яъне ки фикру ақида карда яке табақе месозанд, ки дар болои табақ ин гуна қошуқ меистод. Вақте ки тоҷирон ба роҳ мебиромданд, ҳатман ана ҳамин табақро бо қошуқ ҳамроҳи худ мегирифтанд, то ин ки вақте ки онҳо роҳи рост мегаштанду роҳи ростро ба роҳи каҷ иваз мегардонданд, дар рав анами нӯли қошуқ роҳашро дигар мекард. Онҳо огаҳ мегаштанд, ки роҳи ростро ба роҳи каҷ чӣ кор кардосиянд, иваз гардонида истоданд. Ин сабаб мешавад ва асос мешавад, ки онҳо барои сохтани ин чӣ буд, қутбнамо, ана қутбнамо чӣ кор мекунанд, оғоз мегарданд. Ва дида истодем, ки чиниён барои тамоми давлати дунё маводҳои тарканда, зилзиласанҷ, қутбнамо, дигар дигар чизҳое, ки имрӯз мову шумо истифода мебарем, чӣ кор кардааст, дастрас карда, ба тамоми ҷаҳониён тақдим кардааст. Биёед, то андаке дар бораи дини давлати чиниён бохабар мегардем, ки онҳо кадом динро чӣ кор мекарданд, пеша мегирифтанд. Яъне ки онҳо се динро истифода бурданд, ки якеаш Конфутсий мебошад, дигараш даосизм буд ва охирини он дине, ки онҳо пайваста итоат мекарданд, ин буддоӣ буд. Биёед, то имрӯз андаке дар бораи дини Конфутсие сухан мекунем. Конфутсий соли 551 то мелод дар Шандун таваллуд шудааст. Вай овони бачагӣ ва кӯдакии худро дар ҳузури падару модар мегузарад. Андаке мешавад, ки вақте ки дар синни 6-солагӣ мешавад Конфутсий, падари Конфутсий вафот мекунад ва модар тарбияи Конфутсий бар зиммаи модар мефурод. Вақте ки модар дар зиммаи худ тарбияи фарзандро мегирад, то синни 15-солагӣ пурра аз илми динии дунявӣ огоҳ мегардонад. Ҳангоме ки Конфутсий дар синни 22 мебарояд, аллакай вай ҳисобдори анбор ва ёвари ҳоким буд. Аллакай вай мақому мартабаи хешро пайдо гардонда буд. Ин хурсандии падару писар, модару писар ҳадду канор надошт ва онҳо хурсандии онҳо дер давом накард. Сабаби асосияш ин буд, ки модари Конфутсий чӣ кор мекунад, ин дунёро падруд мекунад. Конфутсий андаке кулбанишинӣ мекунад ва дар як хонаи торик менишинад муддати чандин моҳ, шабу рӯзҳо. Пас аз он ба хулоса меояд ва давлати худро тарк карда, тамоми давлати дунё сайру гашт мекунад, аз илми дигарон, сиру асрори илми дигар давлатҳо бохабар мегардад ва аз нав ба давлати худ бармегардад. Ҳангоми баргаштан Конфутсий дар синни 50-солагӣ дар давлати Чин аввалин маротиба мактаби конфутсигӣ чӣ кор мекунад, барои толибилмон мекушояд ва худ муаллими ана ҳамон мактаб мегардад. Ин сабаб ва асос мешавад ва таълимоти Конфутсий ба подшоҳ маъқул мегардад ва суханони Конфутсийро подшоҳ ҳамчун дини давлатӣ чӣ кор мекунад, эътироф мегардад. Ана ҳамин сабаб шуд ва суханони Конфутсий сабаб шуд, ки онҳо парастории Конфутсийро пеша мегиранд ва муддати 2000 сол аз дини худ даст намекашанд. Конфутсий яке файласуф буд ва файласуфи бешак доно буд ва аз барои ана ҳамин вай то имрӯз суханони қимати Конфутсий вазни худашро гум нагардонидааст. Биёедтон аз суханҳои Конфутсий, ки андаке навишта буд, маълумот мегирем, то фаҳмем, ки вай чӣ гуна суханҳои қиматро барои мову шумо мерос гузоштааст. Мана гӯш мекунем. Ашхоси бузург сифати худро дар вуҷуди худ ҷустуҷӯ мекунад, ашхоси кӯчак дар вуҷуди дигарон. Инро бо кадом маъно мо мефаҳмем? Инсон барои он ки ба авҷи некномӣ бирасад, 100 сол ҳам вақт кофӣ нест, вале барои он ки бадном шавад, як лаҳза ҳам кофӣ аст. Ҳангоме ки ба хатогӣ роҳ додӣ ва онро ислоҳ накардӣ, ин аст хатогӣ. Ҳангоме ки хашм ба сухан дар меояд, ақл чеҳраи худро махфӣ нигоҳ медорад. Ба ҷои он ки торикиро лаънату нафрин кунем, шамъ равшан намоем. Барои ба даст даровардани хирмани дониш борони ашк лозим аст. Ақидаи олимон, мутафаккирон, файласуфон асосан дар ин ҷо дида мешавад. Ҳар яке суханони онҳо бешак рост аст. Ҳар яке олимону мутафаккирону шоирону нависандагон вақте ки эҷодиёти худро пеша мекунанд, вақте ки навиштаҷотҳои худро дар коғази сафедро сияҳ мегардонанд, вақте ки пурра ақидаи худро рӯи коғаз меоранд, дар охир бо як ҷумла суханони худро ҷамъбаст мекунанд. Медонӣ, вай чӣ қадар сухани қимат буд? Танҳо як чизро медонам, ки ман ҳеҷ чизро намедонам. Сабаб дар чӣ? Ҳар оғозе анҷоми худашро дорад, аммо илм оғоз дораду анҷом надорад. Ман ин буд андаке як лаҳзае, ки бояд мову шумо имрӯз аз фарҳанги Чини қадим огаҳӣ пайдо кунем. Барои ҳар яки шумоён вазифаи хонагӣ супорида мешавад. Албатта, дар даст ҳар яки мо шумо китоби фарҳангшиносӣ дорем. Саҳифаи 181-ро мекушем ва аз он чӣ хеле ки дар боло аллакай мо қайд гардонида будем, кори мустақилонаи донишҷӯгиро пурра иҷро карда меоем. Анакнун вай вақт дар ҳолати мустаҳкам гардонидан ба ҳар яке дар назди тахтаи синф ҳозир вай монда мешавад, тестҳо монда мешавад. Дар як дақиқа бояд шумоҳо вайро иҷро, амалан иҷро мекунедтон. Ана ин буд мавзӯи мо. Ҳар оғози анҷоми худро дорад ва дарси имрӯзии мо ба итмом расид. Раҳмат ба ҳар яки шумоён.